Биган ки мо дӯст шидем, шав маҳтоб шав меша. Ростай, рости гап, ҳами ҳамсоя нав тӯй кардагиай, шаҳ арӯси нав дора. Ҳаминҷа дуромада тамоми тиллоша медузиму ана як соли дига дам мегирем. Саг надошта боша, я боло када. Ҷон, ба орзуҳо мо расидем. Ина хонаву дар, ина чӣ ном дораи? Ина тахт, акрӯта букшо, ина бахт. Бахта бину, тахта бин, ду ҷуфти хушбахта. Дилшод, туӣ? Ту дар ин нисфи шав, соати 3 шав, дар ин хонаи ма чӣ кор мекунӣ? Рости гап, ака, ман шуморо табриккунӣ омадам. Ширин шавад, шакар шавад, аввалинаш писар шавад. Салом алейкум, дӯстони азиз. Ба шумо билетҳои арзон дар кор боша, марҳамат, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок. Ассалому алайкум, сози, ака, тинҷе? Салом. Мезанам ҳами салофан қити гудак, каладҳо усу мепарам. Е, аҷавни тира қишлоқ бидод омад. Рӯз метавона зиндагӣ кунед. Исо отам занг мезана, исо очам занг мезана. Я мардаки каб калон, ай ба намедонӣ. Бо чӣ кор кардӣ? Ҳеҷ, охи, ака, айби ман нашида, ҳеҷ кор накардам. Айби худашид, фаҳмида, ака, охи, ака, бифаҳм, охи, ака, ҳаму айби худашид, ҳаму ҳами чорум зане доди ку, ҳам чорум арӯс, ҳами бо ишам биромад рафт, ҳами арӯсам. Во! Ҳами 4 рӯз пеш тира зан додем, я духтарака ба қарзи қавола, ҳамиам биромад рафт? 3.5 рӯз, сеюм рӯз баъд обед рафтак. Задиша? Не, вай зад, аввал вай зад, ҷабиҳои ҷабиҳо, туи Дилшод ҷабиҳо гум зад. Ман қарм кард, ман гуфтум: «Мебахши, апа, мебахши, апа», гуфтум. Бо ман як так задам, некем рафт. Ман гуфтум, ки барои ҳамин ман гуфтум: «Биё, ягон ти дига бошад, хеле бигирем бо». Ту девонаи чи ту? Якумаш биромад рафт. Э, дуюмаш як рӯз нест оде, ҳамон биромад рафт. Э, сеюмаш майла, чорумаш биромад рафт. Э, э, тира дига кӣ мегира? Ҳоли ман ёшум, ака, ман 18-ра пур кардам, нав 35-а дуромадам, ҳоли ёшум ку, ака. Ё хай, ака, ман рости гап, ака, ман як духтарака дӯст медоштам пеш дастай гландам, хушрак, хеле саб сафеди хушрак ку, мебиниша ки саб сафеда ку. Ҳами калам да омад, ки ман ҳами се тара, чор тара намегирам, ҳамира ҳаму ҳамура мегирам. Ҳаму гуфтам: «Биё». Ман вай ваъда додам, ки ҳол ман очама. Духтараки хушрӯи базебак намегирӣ. Ту бояд як духтараки безеби, бенамуди, яъне ҳеч ка намегирифтагиро ку, ана ҳамуро бигирӣ. Чӣ да, ака? Хеле духтари безеби, бенамуди, ҳеч ка намегирифтагиша ма бигирам, буромада намера, зиндагӣ мекуна хатима. И не, бирои биравам ку, просто жалко нестай да.